метавонанд суистифода бо роҳи шантаж метавонен ами видеора дар дигар шабакаҳо низ бигирен, нашр кунен. $10,000 албатта ки ман нисбати ту суратҳои безеб дорам. Кирдорҳои ҷалб намудан бо роҳи фоҳишагира ширкати дорвории Софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристиҷа муроҷиат кун, скидкат мекунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристиҷа. Тамошобинони азиз, имрӯз мо як мавзӯеро интихоб кардем ки беҳад мавзӯи муҳим аст ва бояд ин чиза аз назари қонун ма ба шумо бифаҳмонам, то ки мо аз ин чиз дасткашӣ кунем. имрӯзҳо ба чашми мову шумо бисёр мерасад ки дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ навораҳои шаҳрвандон ё ки расмҳои шаҳрвандон ё ки ягон навор мекунанд, мегӯянд мо зани фалониро қапидем. умуман дар YouTube ҳамихели наворҳо зиёд шидааст ва дар ҳамин мавзӯъ ман хостам ки аз назари қонун каме ба шумо маълумот диҳам ва бифаҳмонам ки чӣ хел ҷавобгарӣ дорад. пеш аз фаҳмондан аз ҷиҳати қонуниш ман як-ду сухан баҳри ҳамон нафарое дорам ки ин кирдорҳоро ба миён меоранд, яъне ки зани як каси дигарро ба навор мегиранд ё ки расми зани як каси дигарро дар интернет мепартоянд, дар мавзӯи ӯ суханҳо нашр мекунанд, умуман ё ки шаъни шарафи як каса паст мезананд, зиндагии як каса вайрон мекунанд. бародарони азиз, фикр мекунам ки ҳамин чиз на он қадар кори хубе, чунки шумо вақте ки ин наворро мегиред дар интернет мепартоен, агар ҳамун фарзанд дошта боша, худованд насибаш куна ки ӯ фарзандаш калон шава ва сараш хам мешава аз пушти чӣ, аз пушти ҳамин наворе ки шумо дар YouTube нашр мекунед ва ӯра тамоми мардум мебинанд, хешовандош мебина, фарзандаш мебина, рафиқои фарзандаш мебина, умуман ҳамин чиза ҳама мебина, хуб намешава ва шумо баъзе нафарот боз қайд мекунем ки мо баҳри шарманда кардани фоҳишаҳо ҳамин гуна корҳоро мекунем. бародарони азиз, бигзор фоҳишаҳоро, бигзор касое ки бо роҳи бад меравану мақсад чорчӯбаи ислома зер мекунанд, бигзор ва ёра худованд шарманда кунад ва мову шумо аз ин кирдорҳо дасткашӣ кунем, хубтар мешавад ки шаъни шарафи як каси дигара пас задан аз назари қонун мумкин нест ва иҷозат ҳам нестай. акнун ҳозир мо ҳамаи ҳамира аз назари қонун, аз назари модда ва чӣ намуд ҷавобгарӣ дора мефаҳмонем. бо диққат гӯш кунем бародарон. дар кодекси граждании ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 174 омадагӣ дар бораи ҳифзи шаъну шарафи шаҳрванд, яъне ки агар шахсое ки маълумотеро паҳн мекунанд нисбати як шаҳрванди дигар ва дар ҳолате ки шаҳрванд ба суд муроҷиат мекунад ва дастгир мекунанд ҳамун нафареро ки гунаҳгора, яъне ки маълумота паҳн кардагиай ва ӯра дастгир мекунанд, ӯ исбот кардан наметавонад, ин чиза ба ҷавобгарӣ кашида мешавад мутобиқи моддаи 174 кодекси граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ва шахсе ки дар ин ҷиҳат зарар дидагиай, мақсад ҳамун шахсиятеро ки шаъни шарафша паст задагиянд, метавонад ки дар қарори суд, дар ҳолати рафти суд, яъне ки протсесси судӣ рафтесай, дар ӯ ҳолат аз гунаҳгор ҷуброни зарари маънавии худша талаб кунад. мисол мегирем, агар ягон нафар сурати як шаҳрванда бигира дар интернет партоя ё ки видеои вая бигира дар интернет партоя бе иҷозати ӯ шаҳрванд, вақте ки шаҳрванд аз болои ӯ гунаҳгор шикоят кунад, тибқи қонун ба ҷавобгарӣ кашида мешавад гунаҳгор ва ӯ шаҳрванд ҳаққу ҳуқуқ дорад ки маблағ талаб кунад, яъне ки ҷуброни зарари маънавӣ гуфта мо маблаға дар назар дорем. шахсе ки ҷабрдида ҳаст, вай метавонад ки зарари худша барқарор кунад, ҳаққу ҳуқуқ дорад ки талаб кунад.
ин буд яке аз қисматҳое ки дар моддаи 174 кодекси гражданӣ омадагиаст. ва боз тамошобинони азиз мегзарем ба як моддаи дигараш ки дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон омадагиаст, дар моддаи 144. ва ногуфта намона ки ҳозира пештар моддае ки мо фаҳмондем ӯ гражданский процесс мешавад, яъне ки процесси гражданский мешавад. дар и рафти суд шаҳрванд ё гунаҳгор ҳамун шахсе ки ба ин кирдор даст мезана доғи судӣ намегира, вале ҷуброн пардохт мекунад, зарар барқарор мекунад, ӯ процесси судӣ мерава, мумкин ки чандин маротиба ӯра даъват кунанд. умуман таҳти назорати қонун буд. вай моддаи гуфтагимон гражданскиш доғи судӣ намегирад. дар моддаи 144 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон боз алоқаманд ба ҳамин мавзӯъ ҳастад ғайриқонунӣ ҷамъ ва паҳн кардани маълумот оид ба ҳаёти шахсӣ, яъне ки ғайриқонунӣ ҷамъ ва паҳн кардани маълумот оид ба ҳаёти шахсии каси дигар ки сирри шахсӣ ё ки ягон кирдорҳои шахсияти дигара паҳн мекунад ва дар бар мегирад бе иҷозати ӯ, бидуни иҷозати ӯ ин кирдор ба амал меояд, тибқи қонун ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. ва дар ин моддаи 144 кодекси ҷиноятӣ гунаҳгор доғи судӣ мегирад. ва боз дар ин моддаи 144 махсусан омадагиай нисбати касое ки дар шабакаҳои интернетӣ шаъну шарафи як каси дигара пас мезананд. дар ин ҳолат чӣ ҷазо пешбинӣ шудагиай? бо диққат гӯш кунед. дар ин ҳолат гунаҳгор ба корҳои ҳатмӣ аз 120 то 180 соат ё ҷарима ба андозаи аз 200 то 500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад ё корҳои ислоҳӣ ба муҳлати 2 сол ҷазо дода мешавад. яъне ки ҷаримаш, бародарои азиз, аз 200 то 500 нишондиҳанда ҳисоб кунед хитон ҳар як нишондиҳанда баробар аст ба 58 сомонӣ ва хитон ҳисоб кунед ки агар 200 нишондиҳанда ҷарима кунанд чанд сомон мешавад ва агар ки 500 нишондиҳанда ҷарима кунанд чанд сомон мешавад. ин буд тибқи моддаи 144 кодекси ҷиноятӣ яке аз паҳлӯҳое ки дар ҳамин доира тааллуқ дорад. мо танҳо дар ҳамин доира гап задастем ҳозиру мутобиқи чанд модда ва чанд кодекс ҳозир мефаҳмонем ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон барои ин кирдорҳо чанд моддаро пешбинӣ кардагиаст ва барои ин шахсиятҳо, барои гунаҳгорҳо чанд ҷазо таъин кардагиаст. ва баъд як чизи дигар боз зиёдтар ба чашм мерасад ки меган фоҳишаҳо рӯз то рӯз зиёд шудастаю дигар чизҳо. бародарони азиз, ман ҳозир як чиза ба шумо мисол меёрам. ҳамин дар бозор ё дар дигар ҷойҳо ҳар чизеро ки талаботаш зиёд ҳаст ба фурӯш меравад. мақсади ин гапи ма дар чияст? талабот оиди фоҳишаҳо ки зиёд ҳаст, фоҳишаҳоро ҳам зиёд шудан мегирад. талабот аз ҷониби кӣ зиёд мешавад? яъне ки аз ҷониби мардҳо. агар мардҳо ки кам талабот карданд, иншааллоҳ ки рӯз то рӯз сафи фоҳишаҳо мумкин ки камтар бишавад. ба ҳамин хотир бародарони азиз, ҳамин гапи мара хуб дарк кунен ва хуб фикр кунен. бо диққат ҳамин гапа гӯш кунен, мумкин ки бифаҳмед хубтар. ва боз дар давоми мавзӯъ ҳозир мегзарем ба моддаи 239 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, ташкили фоҳишахонаҳо ё ки занҷалобӣ. мисол мегирем, агар имрӯзҳо маълум аст ки дар ягон квартираҳо духтарҳо ба фоҳишагӣ машғул мешаванд. мисол 3-4 духтар ягон квартираро мегирану дар уҷа ба фоҳишагӣ машғул мешаванд, ба хичон одам қабул мекунанд. ана ҳамин кирдорҳо мутобиқи моддаи 239 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. ба ҷарима аз андозаи 1000 нишондиҳанда то 2000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад ё маҳрум мекунанд аз озодӣ ба муҳлати 5 сол. ин модда тааллуқ дорад ба ана ҳамон фоҳишаҳо ё ки ба ҳамон занҳое ки ба ҳамин кирдор даст мезананд. ва ҳозир як чизи дигаро ба шумо қайд мекунем бародарони азиз ки баъзан нафарҳо метавонанд суистифода бо роҳи шантаж кирдорҳои ҷалб намудан бо роҳи фоҳишагиро
ба миён биёранд. Мисол шантаж кардана ба фикрам ки мефаҳмехтон. Мисоли гап мегирем ҳозир, шумо ягон каса менависен, мегӯянд ки ман да $10,000 бите ки ман нисбати ту суратҳои безеб дорум, ҳамиёра дар ҳама нишон метиҳам, агар пул надодӣ. Ана ҳамин чиза бародарои азиз дар қонунӣ мегӯянд ки шантаж ва шахсое ки бо роҳи шантаж ҷалб мекунанд ба фаҳшу фоҳишагӣ занҳора ё ки ӯро шантаж мекунанд ки ба мо ягон чи биёр ки мо суратҳои тура дорем дар шабакаҳои интернетӣ пешниҳод мекунем ва ба мардум нишон медиҳем. қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар кардагиай ба ин шахсиятҳо ба ҷарима аз 500 то 1000 нишондиҳанда ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 2 сол. яъне ки шантажаш дар моддаи 238 туғрӣ мегирад. ҳамун касое ки ҷалб мекунанд ба фоҳишагӣ 238 ҳамин кирдори гуфтагимон дохил мешавад ва 239 ҳанаву шахсое ки ба фоҳишагӣ машғул мешаванду ягон хонаҳоро фоҳишахона мекунанд. ва як чизи дигара ногуфта намонем ки дар моддаи 144 чихеле ки мо гуфтем ғайриқонунӣ ҷамъ ва паҳн кардани маълумот оид ба ҳаёти шахсии шаҳрванд, яъне шаҳрванд ҳама дар иҷа дар назар аст. Чӣ мисоли гап мегирем, агар фоҳишарам шумо ба ин кирдор даъват кунен, қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифз ва ҳимоят мекунад ана ҳамун занерам ки гарчанде ки ӯ фоҳиша бошад. яъне ки шумо ягон фоҳишара мерен ба навор мегирен, ягон кирдори бади ҳамуро дар интернет нашр мекунен, қонунгузорӣ дар ҳамин модда ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекаша ҳамун гунаҳгора. бародарони азиз, ҳар чизеро ки мо ба маълумоти шумо расондем тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон буд. як бори дигар таъкид мекунам ки ин кирдорҳоро накунен, хубтар мешавад, чунки зарари ҷисмонӣ, зарари маънавӣ ба як оила мерасонен, обрӯи як каса паст мекунен, шаън шарафи як каси дигара паст мекунен. бигзор шармандагӣ танҳо аз ҷониби Аллоҳ дида шавад. тамошобинони азиз, ҳамин буд мавзӯи имрӯзаи мо ки хеле мавзӯи муҳим буд ба фикрам, барое ки аллакай ҳаматон ба ин рӯзҳо дар YouTube ё дар дигар шабакаҳо мебинен ҳамихели расмҳои дигарора ё ки видеоҳои дигарора ҳар намуд сайтҳо мепартоянд ё ки каналҳои YouTube мепартоянд. ма ба ҳамин хотир аз назари қонун гуфтам ки ана ҳамин гуна шахсиятҳо назди қонун гунаҳгоранд ва бояд ба ҷавобгарӣ кашида шаванд ва хоҳиш мекунем ки ба ин кирдорҳо даст назанен, чунки ӯ кори несте ки шумо як каса меброрем беобрӯ мекунен, як каса дашном мекунен, умуман сирри як каси дигара дар публична шумо мехезен, мардум да мегӯем. бародарони азиз, ҳамара ба Аллоҳ биспорен. худованд бинову донай медонад ки кира чӣ хел ҷазо битиҳад. ба ҳамин хотир хоҳиш як бори дигар ки аз ҳамин кирдорҳо дастгирӣ кунен. агар ҳар касе ки ба фикри ақидаи ма розӣ боша, бародарони азиз, фикрҳои худтона метавонен дар поёни ҳамин видео бинависен. ман иншааллоҳ ки комментариҳои ҳаматона мехонам. ягон савол дошта бошен, агар ин ҳамиҷада номи инстаграми ма ҳастай, дар омада подписатсия кунен, саволҳои худтона равон кунен. дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем ва як хоҳиши дигар, бародарони азиз, метавонен ҳамин видеора дар дигар шабакаҳо низ бигирен, нашр кунен то ҳама бохабар шава. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.